салом дӯстон, дар даври севими ла лигаи Испания Барселона қувва ва иқтидори худро бори дигар аз санҷиш гузаронд ва муқобили Райо Великано бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. Ин бозӣ на танҳо барои даста, балки барои Дани Олмо низ муҳим буд, ки дар бозии аввали худ барои дастаи даврони буҷилбозиаш голи пирӯзиоварро зад. Олмо яке аз истеъдодҳои умедбахши футболи муосир буда, ҳунар ва омодагии худро барои дастовардҳои баланд дар ҳайати нилнориҳо тасдиқ кард. Имрӯз оиди рӯйдодҳои муҳим ва тару тозаи футболӣ ҳарф хоҳем зад. Ҳатман тугмачаи обношданро зер карда, моро то охир ҳамроҳ бошед. бо роҳбарии Ханси Флик, Барселона бо боварӣ ба сӯи ҳадафи худ ҳаракат дорад. Пас аз се бозӣ Барселона дар ҷадвали Ла Лига сарварӣ карда 9 хол ба даст овард. Устуворӣ ва рӯҳияи хуби даста ба Барселона имкон медиҳад, ки бо боварӣ ба оянда назар кунад, бе аз даст додани холҳо ва нишон додани футболи тамошобо. Дар пасманзари муваффақиятҳои Барселона бояд рақибонашро низ қайд кард. Виларреал бо 7 хол ва Селта бо 6 натиҷаҳои арзанда нишон дода истоданд, аммо Атлетико, Реал Мадрид, Леганес ва Осасуна пас аз доир кардани ду бозигӣ ҳамагӣ 4 хол соҳиб шуданд. ҳамин тариқ Барселона на танҳо дар майдон натиҷаҳои хуб нишон медиҳад, балки боз ба мубориза барои унвони қаҳрамонӣ бармегардад ва обрӯи худро ҳамчун яке аз клубҳои пурқувваттарини Аврупо мустаҳкам мекунад. мухлисон бесаброна интизори идомаи мавсим ҳастанд ва умедворанд, ки пирӯзиҳои дурахшон ва лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар пеш интизор ҳастанд. Атлетико Мадрид дар даври охир дар майдони худ Жиронаи бадбахтро мағлуб карда иқтидори даҳшатноки ҳамлаи худро нишон дод. Дар даври аввал матрасчиён бар зидди Виларреал чандон боварибахш набуданд, аммо дар ин ҷо ба Диего Симеоне саволе нест, ҳамаи чиз олӣ шуд. мо бешубҳа гуфта метавонем, ки мизбонон барои унвони қаҳрамонӣ мубориза хоҳанд бурд ва шонси муваффақият хеле хуб доранд. Испаниол бозиҳои навбатии Ла Лигаро бо ду чархи рул оғоз кард. Дастаи Манола Гонсалес ягон бозиашон маъно надорад. нокомиҳо дар мудофиа, ҳамлаи дилгиркунанда ва пешгӯинашаванда. бо чунин маълумоти воридотӣ дурнамоии Каталониё ғайриимкон аст. аз афташ ба онҳо лозим ояд, ки барои зинда мондан дар Ла Лига мубориза баранд. оё меҳмонон аз дарандаҳое, ки таҳти сарварии Диего Симеоне бӯи хун доштанд, мағлубият интизоранд? тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Криштиану Роналду ҳатто дар синни 39 солагӣ ҷаҳони футболро ба ҳайрат меорад. голи охирини ӯ аз зарбаи ҷаримавӣ дар бозӣ бо Алфейхи на танҳо ороиши вохӯрӣ, балки марҳилаи муҳим дар роҳи расидан ба 900-умин голи ҷашнӣ буд. дар ин мавсим ҳангоми бозӣ дар Ал-Наср ҳамлагари Португалӣ аллакай тавонист дар якчанд бозиҳо аз ҷумла бо голҳо дар Суперҷом ва даври аввали чемпионат фарқ кунад. худи ҳамдастҳои Криш иқрор мешаванд, ки Роналду на танҳо қодир аст гол занад, балки дар ташкили лаҳзаҳои хатарнок фаъолона иштирок мекунад. ин сифат ӯро пешвои ҳақиқии майдон ва намунаи насли ҷаҳони футболбозон месозад. футбол барои Роналду на танҳо кор, балки ҳавас ва тарзи ҳаёт аст. ӯ на танҳо ҳамкасбони худро, балки миллионҳо мухлисонро аз саросари ҷаҳон илҳом мебахшад ва нишон медиҳад, ки сину сол танҳо рақам аст ва қудрати ҳақиқӣ дар устуворӣ ва муҳаббат ба бозӣ мебошад. ҳамин тариқ Криштиану Роналду на танҳо символи футбол, балки шахсе боқӣ мемонад, ки дар мисоли худ нишон медиҳад, ки барои расидан ба қуллаҳои нав ҳеҷ гоҳ дер нест. ҳар як голи ӯ на танҳо натиҷа, балки як ҳикояест, ки пур аз меҳнат, ҳавас ва хоҳиши беҳтарин будан. дар пеш ӯ боз бисёр бозиҳои дигар дорад ва бешубҳа моро аз ин варзишгари барҷаста бозам рекордҳои таърихӣ интизор аст. Жоао Кансело, ҳимоятгари португалӣ, дар фаъолияти худ қадами назаррас гузошта бо дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ шартнома баст. ин трансфер сертаваҷҷӯҳ дар ҷаҳони футбол бу зеро Кансело бозингарест, ки дар Манчестер Сити мероси хубе гузоштааст. дар Сити аз соли 2019 Жоао 154 бозӣ анҷом дода 9 гол ба самар расонидааст ва унвонҳои зиёде аз ҷумла чемпионати Англия ва Лигаи чемпионҳоро ба даст овардааст. тибқи маълумоти инсайдери маъруф Фабрицио Романо, Манчестер Сити барои ҳимоятгар 25 миллион
евро ба даст меорад ва маоши нави ӯ дар Ал-Ҳилол солона 15 миллион евроро ташкил медиҳад. ин ҷолибияти молиявии лигаро нишон медиҳад ки диққати бозингарони аврупоиро барои идомаи фаъолият кардан дар ховари миёна ҷалб месозад. Кансело бо рақами 27 баромад хоҳад кард ва гузариши ӯ ба Ал-Ҳилол дар корномаи ӯ боби нав мекушояд. Лигаи Саудӣ дар солҳои охир ситораҳои зиёдеро ҷалб мекунад ки ин аз таъсир ба арсаи футболи ҷаҳонӣ шаҳодат медиҳад. Футболбозон ба монанди Кансело як қисми ин раванд мешаванд ва таҷрибаи онҳо метавонанд дар рушди футболи маҳаллӣ нақши калидӣ бозад. Барои Кансело ин на танҳо имкони ба даст овардани пули бештар, балки имкони озмоиши худ дар муҳити нав дар кишваре ки бо фарҳанг ва анъанаҳои бой мешавад. ҳамин тариқ трансфери Жоао Кансело ба Ал-Ҳилол на танҳо як созишнома, балки як рӯйдоди муҳим аст ки метавонад ба ояндаи худи бозингар ва футболи Арабистони Саудӣ таъсир расонад. Винисиус Жуниор, вингери ҷавон ва бо истеъдоди Реал Мадрид, чанде пеш фикрҳои худро дар бораи мубориза барои Тӯби Тиллоӣ баён кард. Суханони ӯ на танҳо мақсадҳои шахсӣ, балки робитаи амиқро бо таърихи футболи Бразилия ки пур аз бозингарони барҷаста аст, инъикос мекунад. Вай аз легендаҳо ба монанди Кака, Роналду, Роналдино ва Ривалдо ёдовар шуд ки на танҳо дар таърих номашонро гузоштанд, балки наслҳои баъдиро илҳом бахшиданд. Бояд қард кард ки Винисиус бо ин роҳ ва дастоварду мероси калони дар футбол мондан мехоҳад. Винисиус Роналдо ва Роналдиноро ҳамчун намунаҳое мешуморад ки ҳамеша дарси ибрат гирифтааст. ҳамин тариқ Винисиус Жуниор на танҳо узви элитаи футбол, балки дорандаи меросе шудан мехоҳад ки мисли легендаҳои дар боло зикршуда номашро дар саҳифаҳои таърихи футбол нависад. Бо ин кор ӯ нишон медиҳад ки қудрати воқеӣ на танҳо дар дастовардҳои инфиродӣ, балки дар робита байни наслҳо, интиқоли дониш ва таҷриба нақш ёфтааст. Ба фикри шумо Винисиус барандаи Тӯби Тиллоӣ мешавад ё ин ки не? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд кунед. Ба ҳамин тамом дӯстон, умедворам эҷодкории ман ба шумо писанд меояд ва дастгириро фаромӯш намекунем. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.